наворе ки шумо дар рӯи экран мебинед, дар ин навор як гурӯҳ духтарон ва як гурӯҳ ҷавонписарон ва ҳамчунин як шахсияте дар навор гирифта истодааст. Дар оромгоҳ, яъне дар қабристоне ҳастанд, ки як дастагул болои қабре мегузорад. Шояд ин қабри модараш ё ин ки падараш бошад. хуб, навора то охир тамошо мекунем, маълумоти пурра хоҳем дод. ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва касоне ки моро дар шабакаи Қурбони умр тамошо мекунед. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. дӯстони азиз, касое ки ба хотири реклама видео мекунем, ҳақорат мекунед, дашном мекунед, беҳуда худтона ғам натен, дашном накунед. Аз ҳамаи шумо илтимос, касида ки маъқул нест, марҳамат тамошо накунед. Рекламе ки гузоштем албатта барои кор, барои занҳое ки бекор ҳастанд ва хонашин ҳастанд. ягон ҷои мақсад дигаргуние набуд. баъдан ин наворе ки шумо дар аввал дидед, чаро айнан ин гурӯҳи ҷавонон ба қабристоне омаданду як дастагул оварданд? шояд тӯи онҳо буд. тӯи ҷавоне буд, ки болои қабре гуле гузошт. ва ба хотири чӣ ин корро кард? инаш барои мо пурра аниқ нест. аммо ҳаминашро медонем, ки шояд ин қабри падараш ё ин ки модараш бошад. ва барои чӣ айнан ӯро навор карданд, ба тасвир гирифтанд? сабаби ин ба қабристон омаданашон дар чӣ буд? инашам маълум нест. ман фикр мекунам, ки инаш ба хотири ҳамоне аст, ки гирифтанд дар сомонаҳои иҷтимоӣ нашр карданд. шояд ягон сухани хуб бишнаванд, вале афсӯс. аммо бар ҳамаи мо маълум аст, ки ба сари қабристон рафтани занҳо яъне ки манъ карда шудааст. манъ карда шуд ба рафтани занҳо ба қабристон. танҳо мардҳо метавонанд рафта. аммо ин гурӯҳи ҷавонон ва ҳамчунин арӯсе дар он ҷо буд. ростӣ имрӯз ба хотири наворҳо, ба хотири дигару дигар чӣ корҳое карда истодаанд. умедворам, ки агар ягон падараш ё ин ки модараш бошад, худованд тариқи раҳмат шоиста ҷанат кунад ва ин шахсиятҳое ки болои қабристон навор карданд, худованд мағфираташон кунад ва аз гуноҳҳои кардаи ҳамаи мо бигзарад. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон, бар ҳамаи шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. салому алайкум бародарони азиз, ба шумо тавсия метавонем ки медонем пасти М+ барои простатит, барои ханакзадагӣ, барои шахсоне ки ҳамхобагишон мегӯем дуру дароз намекаша ва барои шахсоне ки бенасланд. истеҳсоли Туркия аст, оригиналай яке аз бародаромон гирифта буданд, та ҳудуди 6-7 сол мақсад бефарзанд буданд. ҳамеда як донаша истеъмол карданд ва ҳамин сабаб шуд, ки ҳақ таоло ба онҳо як фарзанд иноят кард. ба тамоми шаҳрҳои Россияро доставка дорем, ба Тоҷикистон мутаассифона нест доставка. ба шаҳрҳои Россияро ҳаст доставка, 1200 рубл аксия рафтаистаи бародаро. успед кунен, бигирен, дар WhatsApp мо бинависен. касоне ки ҳақиқатан харидани ҳастанд ҳамин чиза бинависен бародаро, вақти морам нагирен, вақти хонам зоя накунен. охир дар паноҳи Аллоҳ.